Санаи 29-ум, 29-ум ман кӯдакон ки ҳамин ҷанда будам, доду вою табиши тир баромад. Кӯдакома гирифтам, як неберам ҳамроҳи ман, занаме кӯдакама гирифтаму ҳамин лаби баланд берун бурумдам. Як бор гул ламб шуду. Мана, марҳамат, бинед, бародаро, хона мана чӣ аҳвол ба гирифтор карданд, кадом аҳвол ба гирифтор карданд. То кай мо ҳам чизо тоқат кунем? Лаби дари кӯча ман кити мегузарад, кӯча ман кити мегузарад, маст клевида деволи ман улаба мезанад, илаба мезанад, ҳар хел гапҳое мезанад. Ва бародар, ин замин замини мо, гум шавед аз инҷа, мегӯд, гум шавед, мегӯд. Мана, марҳамат, худошон онамон устатари мананда як 200 метр болотаранда дашба застави калони сохтанд. Аз ҳамун застава автомат хона мана задан метавонанд. Поликлиникҳо, больницаҳо сохтанд, ҳама сохтмонҳои худошон каросиянд. Моя намемонанд, ки як сетка кишама, гови мол хона ман ба надорояд. Марҳамат, бинед, ҷуред, ман мебарам, як санг монам гу намемонанд. Мана, марҳамат, бинед, як ду селтакра мана хона мана ҳамин аҳвол ба гирифтор карданд. То кай мо ҳамин чизо ба тоқат кунем? Бед, ман, марҳамат, нишон метиҳам, бинед. Ана хонаи сафед, хонаи қирғиз. Мана, бинед, мана як 20 метр аман поинанда. Як ман сетка на сетка дорам поини хонаманда, на сангдевор, ки девор кардам метавонам, ки дароянд.